фурӯши чиптаҳои ҳавопаймо ба хатсайри душанбе Тошканд баъди 25 соли таваққуф шурӯъ шуд. мақомоти Somon Air, ширкати тоҷикистоние ки аввалин шуда ин хатсайрро боз кардааст, мегӯяд парвозҳо ба пойтахти Узбекистон то анҷоми мавсими зимистона ҳафтае як бор рӯзи душанбе ба роҳ монда шуда, дар мавсими тобистон миқдори хатсайрҳо ҳафтае ду бор рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе иҷро хоҳанд шуд. روز 10 فوریه ساعت 10 صبح پرواز داره. وقت ساعت 10:45 وقت پسات که وقت نشست وقت چی میگن فرود اومدن در ازبکستان است. همه وقت پرواز 45 دقیقه باشد. نرخش اکونوم کلاس نرخی که مثلا اکونوم کلاس میگن 1164 سومونی است. ширкати Somon Air мегӯяд нарх бо он асоснок мешавад ки маблағи хизматрасониҳои фурудгоҳ барои як мусофир дар Тошканд $76 аст. пас аз мулоқот бо раҳбарияти фурудгоҳи Тошканд ва гирифтани сабукӣ, коҳиши нархи билет дар самти мазкур баррасӣ хоҳад шуд. дар пайи оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон дар соли 1992 парвозҳо миёни Тоҷикистону Узбекистон қатъ шуд. ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон аз ифтитоҳи масири парвоз ба Тошканд истиқбол карданд. мутмаинанд ки ин иқдом шумораи гардишгарони Тоҷикистону Узбекистонро афзоиш медиҳад. аммо нигаронии онҳо танҳо аз гаронии нархи чипта дар ин масир аст. ба назари ширкати мо нархе ки имрӯз муайян кардан қиматтар аст. зеро дар ин дақиқаҳое ки ин самт парвоз мекунад, масалан дигар ҷойҳоро гирем, ҳаст ки нархаш арзонтар меғалтад. сокинони Тоҷикистон ифтитоҳи хатсайри парвозҳо ба Тошкандро далели рӯшани нармиши муносиботи миёни Тоҷикистону Узбекистон унвон карданд. тӯли 25 сол мардуми Тоҷикистон бисёр азияти зиёд мекашид барои сафар кардан назди хешовандон ҷумҳурии Узбекистон. бисёр шод шудам ки ҳамин хатсайр кушода шуд, мушкилиҳо бартараф гардиданд ва сокинони Тоҷикистон ба Узбекистон ва аз унҷа ба Тоҷикистон бе ягон мушкилият метавонанд сафар кунанд. бо даргузашти Ислом Каримов, раиси ҷумҳури пешини Узбекистон дар соли гузашта, ҳукумати нав ба раҳбарии Шавкат Мирзиёев ба тармими робитаҳои сард бо Тоҷикистон пардохт ва аввалин қадам дар ин самт ба гуфтаи нозирон эҳёи парвозҳо байни Душанбе ва Тошканд аст. токунун сокинони ҳарду кишвари ҳамсоя фақат аз роҳи заминӣ ба қаламрави ҳамдигар мерафтанд. байни ду кишвар токунун низоми раводид вуҷуд дорад. то соли 1992 Душанбе ба шаҳрҳои Тошканд, Самарқанд, Бухоро, Намангон, Андиҷон ва Қӯқанд иртиботи ҳавоӣ дошт ва ҳафтае даҳҳо парвоз миёни шаҳрҳои Тоҷикистону Узбекистон анҷом мешуд.